ду рақобати бисёр ҳам ҷолиб. Англия дар муқобили тими Швейтсария ғалаба ба даст овард дар силсилаи зарбаҳои 11 метра ва баъдан Нидерланд бар тими Туркия бо ҳисоби 2-1 пирӯзӣ ба даст овард. Ва барои шарҳу тавзеҳи ин рақобат дар студияи шабакаи мо ҳамкоронамон Парвизи Маҳмадамин ва Имонбек Шодибекзод қарор доранд. Хуш омадед ба барнома. Ба назари шумо дар ин ду ҷуфт кадоме аз рақобатҳо ҷолибтар буд? акнун шояд дар мавриди ҷолиб будан агар ҳарф занем, бештар бозии Туркия ва Нидерланд барои бинандагон писанд омад, ба он хотире ки мо хеле хуб медонем ки ҳар ду ин дастаҳо бисёр як дастаҳои пурэҳсос ҳастанд. ғайр аз ин миёни мухлисони ҳар ду даста набардҳои бисёр сахт шуд дар арафаи ҳамин бозӣ, дар рафти бозӣ. аз ин рӯ ин рақобат шояд нисбатан ҷолиб буд, аммо бо таваҷҷӯҳ ба он ки чӣ гуна ҳайат дорад Англия ва таваҷҷӯҳ ба бозии Швейтсария ҳам ба даст комёбӣ муқобили Италия зиёд буд, ман фикр мекунам ба ин бозӣ ҳам таваҷҷӯҳ буд, вале боз ҳам Англия бо бозии бисёр дилгирикунандаи худ шояд бисёриҳоро хаста кард. бар замин барои одамоне ки соати 8 ба гоҳ кор мераванд, Англия бозиро дароз мекунад, 120 дақиқа боз пеналтизанӣ با اون بازی بمانی مردم رو خوکنی نمیموند. اگر که یک بازی زیبا نشون داد این ارزنده می بود، لیکن اصلا نیدرلند به یگان شفافیت زیادتی در 90 دقیقه کار رو حل کرد. تمام بان کاری گارید ساوتگیت از روی نشاندادها بسیار خوب هم هست و بعضی از کارشناسان هم ابراز کردن بعد از همین رقابت که انگلیس یکی از بهترین بازی‌هایش رو به نمایش گذاشت. شما چی تصور دارید؟ ба фарқ аз бозиҳои қаблӣ, чун мо медонем борони эътирозҳо болои сари Гарет Саутгейт мерехт, ӯ дар маҷмӯъ метавонем бигӯем тактикаи ҷойгишаи футболбозонро каме дигар кард ва агар шумо аҳамият дода бошед, барои мисол Ҷуд Беллингем баъзан вақт ба ҳайси дифогари канорӣ ҳам дар самти чап пайдо мешуд ва ё ки дар канори рост ба ҳайси латерал Букайо Сака истифода шуд ва дар маркази майдон ӯ بعد از کوفت کوبی زیاد به خلاصه اومد که کوبی مینو بازیگر جوانی منچستر یونایتد نفر ارزنده است تا در پهلوی دکلان رایس بازی کند. اما نمیدونم این شویتساریا رو هم تا جای مجبور کرد که بازی دیفو کرونا نشون دهد. در قسم یکم از آنها هم وضعیت‌های خطرناک کم بود. ولی فرمولای گل زدن عادی است. کدام دسته که هجوم میکند имкони голзаниро пайдо мекунад. Швейтсария аввалин шуда ташаббусро ба даст гирифт, чун дар қисми якум ҳар ду даста ҳам аслан зарбаи ростсӯи дарвоза якдигар назаданд ва Швейтсария дар ҷараёни ибтидои қисми дуюм фаъол буд, махсусан ҳамин гузарише ки аз сӯи дуа аз канори рост буд. баъдан партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, онҷо на он қадар хуб бозӣ кардани Ҷон Стоунс боис барон шуд ки ҳисоб кушода шавад. Лек ман Англияро медонед чӣ чизро мушоҳида кардам дар бозии гузаштаам, дар ин бозӣ ҳам ҳамин аст ки Англия баъд аз гол сар додан бедор мешавад. Дигар баъд аз ин он дастуру супоришҳое ки Саутгейт медиҳад, он тактикае ки медиҳад ба фикрам кор намедиҳад. Инҷо футболбозон худашон як нав ҷуръат пайдо мекунанд ва табиатан ҳамин хел мешавад ки онҳо мехоҳанд зудтар раванд, пештар бозӣ кунанд, ангеза боло мекунанд, голи ҷавобиро зананд. натиҷа ҳамин шуд ки вазъиятҳои зиёди хатарнок ба вуҷуд омад ва Букайо Сака ки бо як зарба аз берун аз ҷаримагоҳ тӯбро ба дарвоза равон кард, ҳисобро баробар намуд ва Сака дар бораи ҳамин эҳтиёткории сармураббии дастааш як фикри бисёр ҷолиб гуфт. зимни мусоҳиба ӯ қайд кард ки Гарет Саутгейт дар суҳбатҳо дар ҳамон вақте ки ба ислоҳ гӯем мавзӯъро мефаҳмонад, ӯ қайд мекардааст ки Англия дар таърихи худ бозиҳои бисёр дурахшону равшан нишон медод, аммо ягон ҷоиза ба даст наовард. яъне мураббӣ бевосита мустақиман ҳидоят мекунад шогирдонашро ки мо дар гузашта бо бозии хуб нишон додан ягон натиҷа нагирифтем. биёед мо бозии бад бигзор чӣ гунае ки онро ном баранд, бозии прагматикӣ нишон медиҳем, бозии на он қадар хуб, вале мо натиҷа ба даст дорем. ва фикр мекунам ҳамон чизе ки дар ҷавоб ба танқидгарони дигар ҳам Ҳарри Кейн гуфта буд, ҳамон наслҳои бузурги футболбозони Англия ҳеҷ кадомашон ягон ҷоиза ба даст наоварданд. бале хос Стивен Ҷеррах, хо Майкл Овен, ҳар кадоме ки набошанд ягон ҷоиза ба даст наоварданд. шояд бозии дурахшони онҳо дар хотири касе монд, аммо Англияи феълӣ ташнаи ҷоиза аст ва мехоҳад ҷоиза ба даст гирад. хуб, Имонбек, шумо бештар дар албатта барномаҳо Англияро зери интиқод қарор медиҳед. намедонам ба кадом хотир, вале ба ҳар сол агар мо давоми солҳои охир таваҷҷӯҳ кунем, натиҷаи даста бисёр хуб ҳам ҳаст. бубинед ҷои чаҳорум дар ҷоми ҷаҳонии соли 2010
2018 финал дар соли 2020 хуб ҳар саат ҷоми ҷаҳонии қаблӣ чандон хуб набуд, вале даста то ба даври чаҳорякнеҳоӣ рафт ва ин дафъа боз ҳам ба қатори чаҳоргуна аз Фаронса мағлуб шуд. бале аз Фаронса мағлуб шуд, бале ва ҳоло бошад имкони ҳатто рафтан ба финал боз вуҷуд дорад. аз кадом хотир масалан Англияро метавон танқид кард? Мо бозии зебоашро хуб медонем, худи мухлисони ин даста зери интиқоди шадид қарор медиҳанд бозингаронро. اینجا البته پوشیدن است، فرمول پنهانی هم وجود ندارد. معلوم است که به چه خاطر انگلیس رو تنقید میکنند. خیلی که شما در بعد سوال خود پاسخ خودتان گفتین که مخلصان برای چی تنقید میکنند؟ برای که دائم خوبشون میبرد در ورزشگاه، برای زیبایی میبیایند، برای نشان دادن مهارت انفرادی از جانب بازیگران و چگونه که پرویز اشاره کرد هرچند که نتیجه است ساوگیت ولیکن مهارت تکتیکی این مربی چندان کار نمیدهد. ببینید در همین بازی هم مهارت انفرادی علاهیده ساکا باعث شد که اونها حساب را برابر کنند. اگر نه اونها از مسابقه به در میرفتند. در وقت اسلواکی هم چنین بود، اگر بیلینگ با مهارت انفرادیش به دادشون نمیرسید اونجا نیز چنین میشد. ولیکن ببینید بازیگران وقتی گل میخورند یکی شان و شرف و ناموسی بودگی آنها همون ستاره بودن اونها بالا میخزه، انگیزه بالا میشد و اونها چطوره که چون یک پرویز گفت رنگ خرز دیرتر بیدار میشوند ولیکن اصلا فقط نتیجه همین است که اونها بیدار میشوند، نتیجه ضروری به دست میارند. در همین بازی هم بیشتر طریق ساکا و جمهور اندازی میشدند. اصلا کلی پرتافتا به ساکا میرفت، کوشش میکردن که طریق ساکی به طرف کین پرتافتا میشد ولی ساکا که پورا محکم بود و در 90 دقیقه تنها یک ضربه راست بود، همون یک ضربه ساکا. این چیز دلیل است. این از آن میگه که یعنی که تاکتیک کار نداشتن هم مهارت انفرادی اینجا نتیجه به دست آورد. از برای همین چیزا انگلیس تنقید میشود ولیکن نتیجه به دست میآید. اینجا چطور پرویز گفت یا به زیبایی و به یک زیبایی و یک مهارت و کسبیت تکیه میکنی نتیجه نمیشد یا که با بازی پرگماتیک و پوشیده تکیه میکنی و نتیجه به دست میاری. خلاصه که در فوتبال سالهای اخیر اروپا این حال به چنین فوتبال بینمود و نتیجه آفر تکیه کرده شده است. خب یادآور میشم بیننده عزیز که در این رقابت بریل امبولو در دقیقه 75 رقابت دروازه تیم انگلیا رو رخ نکرد و بعد از 5 دقیقه دیگر حالا اگر متوجه شویم فوتبالبازان انگلیا دروازه تیم شویتزر رو رخ نکردند. بالاتر پرویز اشاره کرد که یک اشتباهی جون استونز در همین لحظه باعث بر آن شد که حملهگری تیم شویتزر دروازه انگلیا رو رخ نکند و عجیب اون است که گل‌هایی که شویتزاریا و خود انگلیا زدند این اولین ضربه‌های راست آنها جانب دروازه همدیگر بود. تا دقیقه 75 زمانی که شویتزاری‌ها ضربه زدند تا دقیقه 80 زمانی که انگلیس‌ها ضربه زدند و گل شد یگان ضربه جانب دروازه با قید گرفته نشده بود. یعنی واقعا هر دو دسته شاید از همدیگر هراس داشتند و چیز دیگر اون است که شویتزاریا اون انگیزه که در بازی مقابل ایتالیا داشت اون رو نتوانست به نمایش گذاشته. شاید اندک همون بازی خوبی دفاعی دسته انگلیس با اونها دسته پوشیده بازی کردن. انگلیس معلوم است که دیل خود است با انگلیس مگر دیگر با همون خصلت داشته بازی انگلیس بازی میکنند با اونها بازی کشاد کردن نمیشود زیرا اونها خود با بازی کشاد راضی نیستند. اونها هم خیلی در قسمت دفاعی خود میشینند و نفری که طریق ابیشر باید تمام هجوم را اندازی میشه در منتخب شویتزاریا ابیشر که پورا محکم شد همین خیلی ساکا محکم شد. برای همین ما ضربه راست رو ندیدیم، امکانیت نشد برای ضربه راست. اصلا بازی در همین 90 دقیقه اساسی در میانه میدان صورت میگرفت و اینجا دیگر لازم شد که شویتزاریا که دویم بازی دفاع شد نشون میداد بازی سر گل نشون میداد در اینجا دیگر علاج نداشت مجبور شد که زیر اتوبوس باید دیگر ترالیبوس مونی دیگر اینجا دیگر یگان وارنت دیگر وجود نداشت. بله و چیز دیگر اون است که اولا اگر با لحظه های بعدی رقابت توجه کنیم از جمله با سلسله ضربه های پنالتی خود انگلیس بعد از سال 1966 اولین بار در سلسله ضربه های پنالتی غلبه به دست می آورد و واقعا هم اینجا بسیاری هم میگویند یک لاتریه ولی آمادگی خوبی در یورو 2020 ما موفق شدیم. در چمپیونات جهان 2018 بود کلمبیا رو در سلسله ضربه با حساب 4-3 مغلوب کردند. نه در جام اروپا من در نظر دارم. نه در یورو 2020 دو بار در دو بازی با پنالتی گذشت. در فینال شکست خوردم. نه پیش از فینال وقتی که از پنالتی به فکر پنالتی نبود اونجا غلبه کلم بود. در جام اروپا اولین مرتبه بود است. اما چیز جالب اون است که جردن پیکفورد مهارت بلند نشون داد در زبان دسته انگلیس و اگر ما به همون شیشه که آب می نوشد در روزمان توجه کنیم
ӯ тамоми исми бозингарони дастаи Швейтсарияро навистааст. Яъне бубинед ки барои силсия зарбаҳои 11 метра чӣ қадар омодагӣ медиданд. Бисёриҳо баро назар ҳастанд ки инҷо тайёрӣ лозим нест, танҳо лотарея аст, дарвозабон метавонад баргардад. Аммо ин чиз нишон медиҳад, ин акс ки воқеан ҳам мураббиёни дарвозабонҳои дастаи Англия ва худи Ҷордан Пикфорд хеле омодагии хуб дидааст ба ин силсия зарбаҳои пеналти. ин гӯем то соли 2010 шояд лотарея гуфтан дуруст буд силсилаи зарбаҳои пеналтиро. Баъд аз он ки дастрасии оммавӣ пайдо шуд ба интернет, бубинед ҳатто айни замон имкон ҳаст бозиҳои дастаҳои миёнаи чемпионатҳои кишварҳои гуногунро бубинед ки кадом нафар чӣ гуна пеналтиро иҷро мекунад, ба кадом самт зарба мезанад. Студи мураббиён беҳуда дар дастаҳои мунтахаб ин қадар васеъ нест. Махсусан барои мураббии дарвозабонҳо ҳам яке аз бандҳои асосии корӣ ин аст ки дар марҳилаи плей-офф ҳарифони ояндаашро омӯзад, киҳо зарба мезананд ва чӣ гуна тайёрӣ бубинанд. Беҳуда нест ки барои мисол ӯ зарбаи футболбози дастаи Манчестер Ситиро баргардонд ки дар чемпионат албатта якҷо бозӣ мекунанд ва маълумоти бештар ҳам дорад. Ва шояд аз бозингарони дастаи Англия маълумот гирифтааст, аз Коэл Уолкер, Ҷон Стоунс. Бале, зарбаро нодуруст иҷро карда буд Канҷи. Пеш аз инам дар кадом чемпионате? ба фикрам чемпионати қаблӣ буд. Дар ҷоми ҷаҳони қаблӣ буд, ба дарвозаи Фаронса назад зарбаи пеналтиро. ва ҳамчунин бояд қайд кунем ки дар умум агар бигирем, барои мисол инҷо баъзе нозукиҳо, баъзе айёриҳо аст ки аз сӯи сармураббиёни дигар истифода шуд. Барои мисол Дидье Дешам дар силсилаи зарбаҳои пеналти 3 нафарро имкон дод зарба зананд сӯи дарвозаи Кошта, дарвозабони португалӣ ки дар бозии қаблӣ 3 пеналти карда буд муқобили Словения. Онҳо ягон бор дар корномаи худ силсилаи зарбаҳои пеналти баъд аз бозиро иҷро накарда буданд. Ва чеҳраи нав аз куҷо дарвозабон медонад ки ин чеҳра ба куҷо зарба мезанад. Аз ин тараф фаронсавиҳо айёрӣ кардан ва муваффақ шуданд, аммо тавре дидем швейтсариҳо ноком шуданд. Аммо ба фикри ман Швейтсария дар ҳамин мусобиқа бо як чиз дар хотири бисёриҳо мемонад. Ӯ қаҳрамони феълии мусобиқа Италияро шикаст дод. Аз Англия мағлуб шудани Швейтсарияро бисёриҳо фаромӯш мекунанд, бисёриҳо мебахшанд. Аммо худи корнамои бисёр хуб муқобили Италия. Албатта саволҳо зиёд аст, ин бадтарин насли футболбозон дар тарихи Италия гуфта мешавад. Ҳарчанд ман ба ин фикр чандон зиёд намешавам. Барои мисол бинед Донарума ҳаст, Барелла ҳаст, онҷо футболбозони хуб, боз Бастони аз канор дифогари дастаи Интер ҳаст, Ди Марко, дигарон. Ба фикри ман ҳайати Италия ҳам бад набуд, аммо ба ҳар ҳол дар ин мусобиқа нисбатан ҳунарнамоишон хуб ва Швейтсария ин тимро гузашт. Бо ин чиз ба фикрам Швейтсария дар хотири бисёриҳо мемонад. Ва чизи дигар он аст ки аз 5 бозии даври чаҳорякниҳоӣ ки Швейтсария дар таърихи худ анҷом додааст, ягон маратиба аз даври чаҳорякниҳоӣ онҳо нагузаштанд. Сар карда аз соли 1934 вақте дар мусобиқаи ҷоми Аврупо иштирок мекарданд ва баъдан соли 2020 дар ҷоми ҷаҳон ва баъдан соли 2020 дар ҷоми Аврупо ки онҳо дар ҳамин марҳила шикаст хӯрда буданд. Яъне ин як антирекорд дар мусобиқаи ҷоми Аврупо аст ки як даста ҳамеша дар ин марҳилаҳо наметавонад ба даври дигар рохат гирад. Вале ба гуфти шумо розӣ шуда метавонем ки Швейтсария набояд зери интиқод қарор бидиҳад, чунки онҳо тавонистанд то ин марҳила бо бозии зебои худ ба дили мухлисон ҷой бигиранд ва натиҷаи хуб ба даст оранд. Хуб, ба ҳар сурат англисҳоро бисёриҳо акнун бо ин бозӣ ва бо мағлуб кардани Швейтсария, ҳарчанд Швейтсария масалан Нидерланд нест, Фаронса нест, Португалия нест ё Испания нест, вале гуфта мешавад ки онҳо ҳаққу ҳуқуқ ҳам доранд ки ба финал раванд. Хуб, то кадом андоза баъд аз бозии даври чаҳорякниҳоӣ фикри мо дар бораи он ки Англия воқеан ҳам муддаӣ аст дар ин мусобиқа зиёдтар мешавад, ё масалан шумо фикри дигар доред дар мавриди Англия? Агар назари ман инҷо гӯем барои бинандагон ҷолиб бошад, ба фикри ман назари худат ҳама вақт ҷолиб аст. Аз ҳар ду тараф ду дастае ки бозии прагматикӣ нишон медиҳанд ба финал мебаранд. Аз тарафи чап, яъне дастаҳое ки чандон бозии зебо нишон медиҳанд, онҳо муваффақ мешаванд. Фаронса ва Англия ба фикри ман ба финал мебароянд, ба он хотир ки дар бозии Испанияву Фаронса онҷо мушкилиҳои кадрӣ метавонад таъсири калон расонад, махсусан набудани Карвахал, чунки дар ин канор Хесус Навас бозӣ мекунад ва Навас муқобили Мбаппе чӣ гуна бозӣ мекунад. Ҳоло
номаълум, махсусан баъд аз он ки вазъи сиёсии дохилии Фаронса ба эътидол даромад, он талошҳое ки Мбаппе дошт ва як сабаби нокомии ӯро тавре хабарнигорон маълум карданд, ҳамин таваҷҷӯҳаш ба сиёсати дохилии худи Фаронса ба он интихоботе ки буд аз ҳамин чиз манша мегирифтааст ки ин чиз як бори иловагӣ барои футболбози мазкур будааст. Ва аз ҷониби дигар Англия ба финал баромаданаш ба фикри ман эҳтимолияташ зиёд аст, ба он хотир ки барои натиҷа бозӣ карда метавонад ин даста ва дуюм онҳо бо қисми зиёде аз футболбозони дастаи мунтахаби Нидерланд хеле хуб ошно ҳастанд, онҳоро медонанд ва илова бар ин Нидерланд албатта ҳоло дараҷаи умумии бозии ин даста гӯем ташаккул ёфта нест, чун дар мусобиқаҳо гоҳ медурахшад, гоҳ пасравӣ дида мешавад, яъне як навъ мувозинат нест дар ин тим. Бале. Хуб, биёед акнун мегузарем ба шарҳу тавзеҳи рақобати дастаи Нидерланд ва Туркия. Нидерландҳо ҳам бори охир соли 2004 дар даври нимниҳоии ҷоми Аврупо иштирок карда буданд, дар даври нимниҳои ҷоми Аврупо иштирок карда буданд ва он ҷо аз Португалия мағлуб шуданд. Ва ин ҳам як қадами хеле калон аст барои футболи Нидерланд, чунки ҳарчанд баъд аз соли 2004 онҳо дар ҷоми ҷаҳон ҳам натиҷаҳои хуб доштанд, вале дар ҷоми Аврупо даста намедурахшид, ҳатто бо беҳтарин бозингарон. Хуб, Роналд Куман хуб медонад, чунки ҳам ба ҳайси бозингар ва ҳам ба ҳайси мураббӣ таҷрибаи хеле зиёд дорад дар ин мусобиқаҳо. Ба туркҳо чӣ шуд? Туркҳое ки бисёр як ангезаи баланд доштанд ва метавонистанд боз натиҷаҳои хуб ҳам ба даст доранд, аммо дар муқобили Нидерланд ки чандон албатта бозии хуб ҳам надошт, муваффақ шуда натавонистанд. Шояд ҳамон планкаи асосии дастаи Туркия ҳамин буд даври чаҳорякниҳоӣ. Туркия ба назарам омаданаш то ба ҳамин марҳила малакаи барояшон як дастоварди хуб аст. Бубинед боз бар замине ки онҳо аз аввал фаворит набуданд зидди Нидерланд, боз як бозигар асосии онҳо ҳам имкони иштирок дар ин рақобат надошт бо он сабабҳои ҷанҷолбарангезе ки баъдан туркҳо ва озарбойҷониён халқҳои туркзабон мақсад норозигӣ баён карданд, вале дигар ба дардашон намехӯрад. хулоса ки ин туркҳо дар ҳамаи бозҳо чӣ хеле дидем, инҳо аз аввал гол задан метавонанд бо як хуруши бо як ангезаи баланд ба майдон даромадану, лекин хати дифои қавӣ ки надоранд, баъдан зидди онҳо камбек кардан осон аст. Португалия албатта бо ҳайати дуюм даромад, дигар камбек кардан натавонист, валекин дар дигар ҳолатҳо Португалия онҳоро 3-0 мазарат онҷо бозии дигар буд, Гурҷистон ки натавонист. Гурҷистон натавонист, онҳо албатта зидди Гурҷистон тавонистанд, валекин вақте ки голи барвақт заниву ба дастои чун Италияву Нидерланд дигар бо ҳамон голи ягона то Англия несте ки натиҷаро ҳифз карда тавонед, он қадар хати дифои пурқувват ҳам надорад. Ва фикр мекунам Арда Гулер албатта онҷо бозии хуб кард, валекин бисёртар ба тарафи худ кашидани бозӣ андаке зарарам мебиёрад барои худи мунтахаби Туркия. Арсенали бузургам надорад ки зидди Нидерланд чунин бозиро нишон дад. ва аз нигоҳи ман як омили дигари пирӯзии Нидерланд ин кори хуби мураббӣ буд. Як пирӯзӣ бар Мантелам барояшон сабаб шуд та онҳо Туркияро шикаст диҳанд. Бале. Хуб, бубинед ки сармураббии дастаи Туркия Винчензо Мантела яке аз нафароне аст ки мегӯянд пайрави Хосеп Гвардиола аст дар футболи Италия. Ин аввалин шахсе мебошад ки ҳамон фалсафаи футболи Гвардиоларо дар Италия аслан ҷорӣ мекардааст, махсусан дар дастаҳое ки фаъолият кардааст. Аммо мо ҳамеша мегӯем футболи Италия бисёр футболи хуби дифоӣ аст ва аммо дар Туркия ин корро Винчензо Мантела карда натавонад. Шояд сатҳи бозингарони Туркия чандон ҷавобгӯ набуданд. Акнун бояд қайд кунем ки барои Туркия бар ин даста бевосита мебинед ба худи чемпионати Аврупо баромадан, аз гурӯҳ бо ишғоли зинаи дуюм ба плей-офф роҳ ёфтан ва ин ҷо дастаи дигари бисёр хуб Австрияро шикаст дода то 4-1 омадан, ин натиҷаи хуб ҳисоб мешавад. Аз ин дида натиҷаи беҳтар соли 2008 буд, вақте онҳо ба таври бисёр ҳангомавӣ Хорватияро дар даври чаҳорякниҳоӣ мағлуб карда буданд. Аммо фикр мекунам ҳад ва дараҷаи ин тим то ҳамин сатҳ буд. Агар фарз кардем онҳо ба Австрия ҳам мағлуб мешуданд, ман фикр намекунам ки бисёриҳо норозӣ мебуданд аз ин, чунки сатҳи бозии Австрия аз Туркия дида беҳтар буд дар рафти мусобиқа ва футболбозонаш ҳам беҳтар буд. Аммо Туркия дар рафти ин рақобат бубинед ҳатто Демиралро ҳам аз даст додан, онҷо мушкилии бисёри
кадри эътироф намешавад ба он хотир ки ин футболбоз худаш аслан дар ду бозии аввал дар ҳайати асосӣ набуд ва баъдан вақте дар ҳисоб қафо монд Нидерланд махсусан ҳамин партофтое ки ба дохили ҷаримагоҳ мешавад аҳамият диҳад бениҳоят зиёд шуд ин баъд аз он ки Ваут Вёгорст вориди майдон шуд ӯ ҳамин корро хуб иҷро карда метавонад яъне партофтое ки иҷро мешавад ба дохили ҷаримагоҳ чӣ заминокӣ бошад чӣ ҳавоӣ ба онҳо аввалин шуда расида метавонад ва бисёр хавфу хатар ба вуҷуд меорад натиҷа ҳамин шуд ки дар муддати 5 дақиқа туркҳо ба дарвозаашон 2 гол сар доданд ва дар голи дуюм махсусан фикр мекунам ҳаракатҳои Коди Гакпо ҳам бисёр ҷолиб буд бубинед Гакпо агар ин хел бигирем футболбози беҳтарин дар маҷмӯъ шояд дар 90 дақиқа набошад яъне муддати 90 дақиқа як хел бозӣ накунад аммо вақти муайян худро бисёр хуб нишон медиҳад ҳамон лаҳзае ки дар кор аст ба таври зарурӣ худро муаррифӣ мекунад ва дар маҷмӯъ ҳайати рамзии даври чаҳоряк ниҳоям вақте нашр шуд инҷо барои мисол чандин футболбозони дастаи мунтахаби Нидерланд роҳ ёфтанд ҳам Дюмфрис ҳам Коди Гакпо ҳам як нафар бозигар аз маркази майдон хулас маълум аст ки ин тим дар сатҳи бениҳоят хуб бозӣ кард ва фикр мекунам арзанда ҳам буд назар ба он ки Туркия ба марҳилаи баъдӣ равад маҳз Нидерланд ба ин марҳила роҳ ёбад чун таваҷҷӯҳ ба бозии Англияву Нидерланд назар ба таваҷҷӯҳ ба бозии Англияву Туркия зиёдтар мешавад чунки фаворити кушод онҷо нест ва дар хатти дифоъ ҳам дар омади гапи Парвиз хатти дифоъ ҳам дар Нидерланд хуб бозӣ кард бубинед он қадар ба таври чандгирӣ буданд ки худи Ван Дейк чанд ҳолати олии голзаниро яъне ки бартараф кард ин хатти дифоъи мустаҳками онҳоро яъне ки ба онҳо имкон дод то натиҷаро нигоҳ дошта тавонанд ва ҷавонтарин дарвозабон дар тарихи евро давоми 60 соли охир ки натиҷаи бисёр хуб нишон медиҳад Барт Вербрюген аст ки ҳамин мавсим ба Брайтон гузашт ва дар тими мунтахабаш ҳам аз тирамоҳи соли 2023 дарвозабони асосӣ аст ва дар бораи Ван Дейк як чиз дигар ӯ нафаре аст ки бештар аз ҳама дар якарбоҳии ҳавоӣ дар рафти ҳамин мусобиқа яъне дар тамоми евро пирӯз шудааст бале ва ногуфта намонад ки тими Нидерланд дар як тарафи сетка қарор дошт ки онҷо имконияти рафтани ин даста ҳам ба даврҳои дигар хеле осон буд масалан мисли тарафи рости сетка вақте Олмон буд Испания Португалия Фаронса боз дастаҳои дигар аз тарафи сеткаи дигар танҳо ду дастае ки метавонистанд ҳангома нишон диҳанд ин Австрия ва Швейтсария буданд ки вале онҳо ҳам рӯи худро албатта барвақттар ҷамъбаст карданд дар ин мусобиқа ва ҳаминҷо бо иҷозат бошад ман баъд аз он ки ҳамин гуна ҳолат шуд дар марҳилаи ҳаштякниҳоӣ як фикр навишта будам аслан ин фикрро ҳангоми хондани шарҳи сеткаи плей-офф ман дидам яке аз мухлисон навишта буд беҳтар мешавад қуръакашӣ шавад мисли лигаи чемпионҳо ба он хотир то даври нимниҳоӣ бале то даври нимниҳоӣ то финал умуман сеткаи мусобиқаро аз ҳаштякниҳоӣ ба он тараф ба тариқи қуръакашӣ муайян кунанд чунки мо дида истодаем канори чап чӣ гуна асту канори рост дар сеткаи мусобиқа он тараф ба ислоҳ занозании бисёр шадид мешавад аммо дар тарафи дигар дастаҳо бо ҳарифони на он қадар пурқувват рӯбарӯ мешаванд барои мисол Олмон аз ҳамин 4 дастае ки ба даври нимниҳоӣ баромаданд аз ягон тоаш кам нест ва шояд баръакс аз ду-се тои он пурқувватам бошад аммо барвақт акнун тарки мусобиқа худ биёед ба сетка таваҷҷӯҳ мекунем воқеан ҳам дуруст гуфтед бубинед ки аз тарафи дигари сетка масалан ғайр аз Фаронсаву Испанияву Португалияву Олмон боз мо Белгияро мебинем Белгия ҳам барвақт рӯи худро ҷамъбаст кард дар ин марҳилаи мусобиқа хуб Дания ҳам дастаи бад набуд онҳо қариб ки бозӣ баробар бо Олмон нишон доданд хуб аз тарафи дигар дастаҳое буданд ки дар тарихи худ бори аввал ба марҳилаи плей-офф роҳ гирифтанд ва таҷрибаи зиёд надоштанд худи Руминия худи дастаи Словения ва баъдан бубинед шикасти чемпионҳои феълии ин мусобиқа тими Италия дар ин марҳилаи мусобиқа хуб ба ҳар сурат як қадами дигар боқӣ мондааст бинандаи азиз барои ҷуфтҳои Испания ва Фаронса ва ҳамчунин Нидерланду Англия мо шуморо рӯзҳои 9 ва 10 июл бозиҳои муҳим интизор ҳастанд ва хуб ҳатман боз мо қабл аз ин рақобатҳо суҳбате анҷом медиҳем вале ман мехостам назари шуморо дар мавриди ҳамин ду ҷуфте ки дар даври нимниҳоӣ аст фаҳмида бошам Испания Фаронса аз рӯи бозӣ коршиносон мегӯянд
дастаи муддаи Испания аст, вале аз рӯи бозии прагматик ки бештар натиҷаро мехоҳанд Фаронса ва дар тарафи дигар ҳам ҳамин гуна аслан аз рӯи бозӣ Нидерланд нисбат ба Англия хубтару беҳтар ҳам ҳаст. Шумо чӣ назар доред дар мавриди ин ду ҷуфтое ки дар давраи ниҳоя аст? ман фикр мекунам вобаста бо талафотҳои кадрие ки Испания дораду он вазъияте ки атрофи Мбаппе аст, албатта чор омиле ки дар расонаҳо гуфтанд барои чӣ мушкил дорад ва ба фикрам вазъи саломатиҳо бо маром хуб мешавад ва хатти дифои пурқуввати мунтахаби Фаронса мо медонем ки Тео Эрнандес чӣ гуна бозии олӣ нишон дода истодааст. Ҳамчунин минтақаи такягоҳи Нголо Канте ин чиз барои Фаронса бартарӣ медиҳад ва ман бештар бо доштани бозии прагматикӣ ва бештар такя ба натиҷа ман бештар боварии ман нисбати Фаронса бештар аст ва дар тарафи дигар бошад бо кулли эҳтиром ба Нидерланд ва бозии зебояш назар ба Англия, англисҳо ба фикрам ба ҳамин шакли бозӣ ба самти ҳадафи хеш равонанд. Бале. Медонед инҷо баъзе аз таҳлилгарон Испанияро ба гӯем қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ муқоиса карданд ки гӯем тайёраҳо чархболҳои бисёр пурҳаракат дорад, манёврҳои гуногун мекунанд, метавонанд зарбаҳои хатарнок зананд ва муқобили онҳо гӯем қувваҳои хушкигарди умуман қувваҳои десантӣ бисёр гӯем сустҳаракат ҳастанд, аммо ба мисли тонкҳо вазнин ҳастанд, аммо онҳо агар сайди худро пайдо кунанд, як дафъа фарз кардем зарбаи онҳо дуруст равад, зуд ҳамун доми худро ба даст оварданашон мумкин. Барои мисол Испания дар ин гуна ҳолат ҳатто метавонад дар рафти ҳуҷумҳои худ ба хато роҳ диҳад. Барои мисол Уильямс ё ин ки Ямал ногаҳон тӯбро аз даст диҳанд, мо аксулҳуҷумҳои бениҳоят хатарнокро аз сӯи Фаронса диданамон мумкин. Баъд маркази майдон ба фикрам Испания бо ин хел маркази майдон дар рафти ин мусобиқа умуман рӯбарӯ нашуд. 3 нафар Чуамени, Камавинга, Нголо Канте, агар ин 3 нафар дар як ҷойгӣ бозӣ кунанд ва ё ин ки ба ҷои ин 3 нафар Адриан Рабио ва аз ҳама чизи дигари ҷолиб фаронсавиҳо дасте бо тартиб ба ҳисоб мераванд дар рафти ҳамин мусобиқа ва ягон нафар гӯем корти барзиёди зард надорад ки аз ин сабаб бартарин насиби Испания шавад. 2 нафар бозии хуб нишон надода истоданд, яке Гризман ва дигаре Мбаппе, аммо мо медонем ки ин бозигарони сатҳи баланд ҳастанд. Мешавад ҳолатҳое ки дар бозиҳои дигар умуман худро нишон намедиҳанд, аммо дар ҳамин бозӣ омада метавонанд ба ҳариф мушкили бузург эҷод кунанд. Ва дар тарафи дигар ба фикрам ба ҳар ҳол Англия ба финал мебарояд. Онҳо солҳои қаблӣ як мушкили асосияшон ҳамин буд ки дар иҷрои пеналтиҳо хато мекарданд, яъне бозиҳои ҳассос меомад ва камбудии асосии онҳо нокомияшон дар силсилаи зарбаҳои пеналти буд ки соли 1990, 96, 2000, 2004, 2012 ҳамин гуна ҳолат дида шуд, ҳатто дар Еврои қаблӣ бале дар финал онҳо аз ҳамин ҷиҳат мағлуб шуданд. Аммо Англия ба фикрам акнун пеналтизаниро ҳам омӯхт ва ин даста аз ин канор ба фикрам ба финал мебарояд. Бале пухта расид барои ба финал баромадан. Бале, Англия аз ҷиҳати дигар беҳтарин миёнаи майдонро ҳам дорад, ҷое ки Деклан Райс ва ҳамчунин Ҷуд Беллингем бозӣ мекунанд. Бисёр як тандеми хуб ҳам дар бозии муқобили тими Швейтсария ба назар расид ва дар албатта мавриди дастаҳои Испания Фаронса инро бояд қайд кард ки муқобили бозингарони Фаронса барои Родри хеле душвор мешавад, чунки дар умум ӯ ҳаҷми зиёди корҳоро барои тими Испания пеш бурда истодааст ва гуфта мешавад ки яке аз довталабони асосӣ барои беҳтарин бозингари ин мусобиқа ҳам Родри аст. Ҳоло бисёриҳо суол мекунанд ки исми кадом бозингарро метавонем дар қатори беҳтаринҳо шомил кунем. Танҳо пешназар Родри меояд. Дигар нафаре нест ки ҳоло муддаӣ бошад, на Килиан Мбаппе масалан, на аз тими Нидерланд шояд Гакпо, шояд масалан Вирҷил ван Дик, шояд масалан аз тими мунтахаби Англия Ҷуд Беллингем ё нафари дигар, вале аз Фаронса ба фикрам Нголо Канте. Бале, ба ҳар сурат дар миёнаи майдон бисёр хуб ҳунарнамоӣ карда истодааст.